занону духтарон дар ҷомеаи имрӯза нақши фаъол дошта, дар аксари соҳаҳо бахусус дар бахшҳои иҷтимоӣ бештар кору фаъолият менамоянд. Дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид гардид, ки минбаъд низ ҷиҳати амалӣ намудани фармони президент доир ба баланд бардоштани мақоми иҷтимоии занон дар ҷомеа чораҳои зарурӣ андешида, занону бонувони лаёқатманд ба вазифаҳои давлативу роҳбарӣ ҷалб карда мешаванд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар оғози соли 2019 Кумитаи миллӣ оид ба аҳолӣ ва рушд дар назди Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа ва ҷалби бештари бонувон дар тамоми бахшҳо нахуст озмуни байнисоҳавиро эълон намуд, ки 80 ниҳодро дар бар гирифт. Инак дар охири соли 2019 озмуни мазкур ҷамъ баст ва ғолибон бо ҷоиза ва диплому тӯҳфаҳои таъсисдодаи Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ шуданд. Бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк, ки дар он наздики 1200 нафар бонувон кору фаъолияти пурсамар доранд, барои хидмати шоиста бо мақсади баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа сазовори дипломи дараҷаи яки ин озмун гардид. зимни супоридани дипломи дараҷаи яки озмун ва ифтихорномаи Маҷлиси намояндагон ба роҳбарияти раёсати Амонатбонк таъкид гардид, ки занону бонувони мамлакат дар татбиқи сиёсати давлат баробари мардон кору фаъолият намуда дар рушди ҷомеаи демократӣ ва ҳуқуқбунёду дунявӣ саҳми арзанда мегузоранд. иштирокдорон изҳор доштанд, ки имрӯзҳо саҳми бонувон дар соҳаи бонкдории мамлакат назаррас буда минбаъд низ ҷиҳати амалӣ намудани фармони президент доир ба баландбардоштани мақоми иҷтимоии занон дар ҷомеа чораҳои зарурӣ андешида мешавад. иттилоъ дода шуд, ки имрӯз дар Бонки давлатии амонатгузории Тоҷикистон Амонатбонк аз шумораи умумии кормандон 42%-ашро занону духтарон ташкил медиҳанд ва ин нишондод дар соли оянда ба 70% баробар хоҳад шуд. танҳо дар соли 2019 дар раёсат, филиалҳо ва марказҳои хизматрасонии ин бонки давлатӣ аз шумораи умумии тариқи озмун ба кор қабул шуда 62%-ро занону духтарон ташкил доданд. ёдовар мешавем, ки дар замони соҳибистиқлолӣ дар самти баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа як қатор стратегияву барномаҳои давлатӣ амалӣ гардида барои фаъолияти занон имкониятҳои васеъ фароҳам оварда шуданд. воқеан занону духтарон дар ҷомеаи имрӯза нақши фаъол дошта дар тамоми соҳаҳо кору фаъолият доранд.